салом, як хабар. Имсол 2980 шаҳрванди Тоҷикистон дар лотареяи корти сабз ё грин карти амрико баранда шуданд. Дар ин бора сомонаи расмии ҳамин барнома хабар додааст. дар Осиёи марказӣ бештар аз ҳама шаҳрвандони Ӯзбекистон 5560 нафар соҳиби корти сабзи амрико гардиданд. Дар маҷмӯъ 131 000 нафар дар сартосари ҷаҳон тавонистанд грин карти амрикоро дар мавсими кунунӣ бурд намоянд. барномаи грин карт як имкониятест барои тоҷикон барои сафар ба амрико ва пайдо кардани кори қонунӣ дар ин кишвар. ҳамасола ҳазорҳо тоҷикистонӣ бахти худро дар грин карт месанҷанд. Суперпро аз Зедмобайл 35 гигабайт интернет 300 дақиқа дар дохили шабака, 200 гигабайт интернети шабона ва имкони интихоби 2 супернирӯ, имкони тамошову тамос ҳама дар як тарафа. Пайваст шав ва аз алоқа бемаҳдуд баҳра бар. хабарҳои бештар дар телеграм канали Asia-Plus.